Бо арзи салом, дуруд ба тамоми шумо, дӯстони азиз, касоне ки студент ҳастанд ё ин ки идомаи таҳсил додистанд дар риштаҳои бакалаврус ё ин ки аспирантура ё ин ки associate. Як фонди хайрия ҳастае, ки шумо метавонед, ки дар ӯ сабти ном кунед ва аз 1500 доллар то чира то 10 000 доллара хайрия тақдим мекунанд ба тамоми касоне, ки дар номнависӣ иштирок карданд ва қабул шудагӣ ҳастанд. Ва инчунин имкониятро медиҳад, ки дар хориҷ дар конфронсе, ки мешавад, рафта иштирок кунед, ҷои корам бигиред. Хоб, дар бораи стипендияи бунёди IFMA хуб мефаҳмем, ки чӣ мегӯяд дар борааш. Инҷода мегӯяд, ки барномаи стипендияи бунёди IFMA аз оғози барнома беш аз 700 донишҷӯ, ки 1,7 миллион доллари амрикоӣ тақдим кардагиа ва гирандагони стипендия мукофоти пулӣ ва сафар ба қайдгирӣ ва иштирок дар конфронси умумиҷаҳонӣ ҷои кор мегиранд. Стипендияҳои инфиродишон аз 1500 доллар то 10 000 доллар арзиш дорад ва ба донишҷӯёни бакалаври дусола ва чорсола ва аспирантҳое, ки дар идоракунии иншооти ё барномаҳои FM номнависӣ шудаанд, дар ҳамон дода мешавад. Ин стипендияҳо ҳаётро тағйир медиҳад, мегӯяд. Хай, ташаббуси глобалии қувваи корӣ тавсеаи имкониятҳои стипендияро меомӯзад. Хуб, инро дар борааш хуб фаҳмидем, ки 1,7 миллион доллар ҷудо мекунанд ва дар ҳудуди 1500 доллар то 10 000 доллар метаҳанд. Хуб, дар инҷо мегӯяд, ки хуб, рӯйхати санҷиш аслан чӣ хеле тақдим мекунем, кай тақдим мекунем, дар борааш мефаҳмем. Дар ин инҷа аҳамият бидиҳем, чӣ мегӯяд: донишҷӯён ва собиқадорони меҳнат даъват карда мешавад. Донишҷӯёни аз тамоми гӯшаи ҷаҳон даъват карда мешавад. Ин инҷа аҳамият бидиҳем: донишҷӯён аз тамоми гӯшаи ҷаҳон даъват карда мешавад. Киёро қабул мекунанд? Яъне ки меъёрҳои интихобшон. Аслан мебинем, ки то сешанбе, 30-уми апрели соли 2024 чӣ кор мекунем, тақдим карда мешавад. Вақте ҳам ки меъёрҳошонро нигоҳ мекунем, бояд дар як муассисаи аккредитатсияшуда оид ба идоракунии иншоот, муҳит сохташуда ё соҳаи дахлдор. Хуб, ҳаминро медонед худтон, баъд мехонед, сайта мемонам. Даъвоталабон ёро мегзарем. Аризаро пур кунед, мега. Аризаҳои нопурра метавонад боиси маҳрумият гардад, мега. Лутфан як акси алоҳидаи баландсифати худро дохил кунед, ки метавонад барои маркетинг ва эътирофӣ истифода шавад. Рӯйхати санҷиш пеш аз пешниҳод маълумоти пурраи тамос, курсҳои иловагӣ марбут ба идоракунии иншоот дохил карда шудаанд, мактуби тавсиянома, резюме, CV, файли алоҳидаи тасвирӣ баландсифат PNG ёки JPG. Хуб, нашри аксҳои имзошуда, грамматика ва миқдори калимаҳоро тафтиш кунед. Ва ҳамаи ҳаминро чӣ кор мекунӣ? Дар Кристина Гонсалес равон мекунӣ, ки инами чиш ҳастай, электропошташ ҳастай, дар ҳамин равон мекунӣ. Агар ягон саволу ягон чи бошад, худшонам ҷавобат медиҳанд. Инҷа кӯмака меҷиқем, ҳами help ки ҷиқидем, худаш чӣ кор мекунад? Ана шумода кӯмака равон мекунаву ҳар нофаҳмое ки бошад, ба шумо равон мекунад. Орзуи муваффақият дорам ҳар кадоме, ки номнавис мекунанд, ва ҳар касе, ки аз ин стипендия баҳраманд мешаванд. Зиндаву саломат монед.